салом алайкум дӯстони азиз ва касоне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Инак дар навори имрӯзаи мо фигурни потолок бо гипсакардон дӯстони азиз ва мо профилҳоро партофтем ва круг направляющиро сахтем дӯстони азиз. Байни профилҳои мо 40 сантиметрии мондагиай растоянишон ва профилҳо давондагиай дӯстон. ҳозир мегзарем ба қисми гипссахткунӣ. Инак дӯстони азиз намо гипсҳоро сахтем гирда маънаи фигура 40 сантиметр мондагиай дӯстон ва круги ами потолок 40 сантиметрияи фигураи гирдаш. ва дӯстони азиз дар ами потолоки мо 30 дона профил расход шидагиай, 7 дона гипсакардон, як пачка саморези смичка ва як пачка саморези гипс дӯстони азиз. Як где-то 300 грамм дубл расход шидагиай дӯстон ва як пачка саморези поддеревни барои подвесахткунира расход шидагиай. ва дӯстони азиз намо ҳозир нимдавраи 4 угла мебарем фигурара дӯстони азиз. Байни угла ёфтем 40 сантиметр расчёт гирифтем, где-то 40 сантиметр миами нимдавраи мо дӯстон. анам хел қалама дар риша банд мекашӣ 40 сантиметр дар адметка мемонӣ ва анам хел хатш мекашӣ. баъд хат кашидан дӯстони азиз ба малярни корча мебарем ами хати кашидагира. инамо бридемш малярни корча қатива ва кругша профила зигзаг бридем ва круг профил сахтем. ами 4 угл анам хел гипс мондагиай, гипси сели амиёрам хат мекашем, баъдан ранги аввали навори мебарем, профил мезанем лавлавоша. баъд аи углоро тамом кардан ин байна апшика мекунем, маҳкам мекунем дӯстони азиз. ина потолоки мо ва дӯстон дастгириро мисли ҳар вақта фаромӯш намекунем. ҳама касоне дастгирӣ мекунем дӯстон ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд ҳатман даромада обуна шаванд. ва гапто надорум дӯстони азиз, ба худо ганда вурд шуд ки дар як рӯз мо соҳиби 1000 подпис шидем. 1000 раҳмат ғариб бачаҳо. ин дӯстони азиз потолоки мо тамом шид. метавонед фикр ақидаи худтонро ҳатман дар комментария бинависонед. фикри шумо барои мо хеле муҳимай дӯстони азиз. касоне ки ҳамин хел потолок мехоҳанд хонашонда бизананд, садам хел ремонт кунанд, метавонанд дар номерҳои охири видео мондагӣ дар болои экран занг бизананд. нашоти нарх наҳод чақчақ мекунем бо ва касоне ки мехоҳанд хел кор кунанд, айудаш намебироянд, метавонанд занг бизананд, бо мефаҳмонем тарзи потолокзанира. ва дӯстони азиз, ҳар ки ҷое бошен хонаобод сарбаланд бошен дӯстон. паноҳи ҳамат ба худо. шерои нар.